ана ҳамин катибаи хурд ки бо хати мехӣ навишта шудааст нусхаи эъломияи куруши кабир дониста мешавад. забоне ки ин санад аз он тартиб ёфтааст яке аз забонҳои қадимаи ориёиҳо ба шумор меравад. ин ёдгории нодир соли 1873 бори аввал аз ҷониби як афсари инглис пайдо шудааст. баъдтар эъломия аз ҷониби таърихнигорон мавриди таҳқиқ қарор гирифт. умуман аввалин эъломияи ҳуқуқи башар асри 19 ба осорхонаи Англия ворид шуда нусхаҳои он низ дар ҷаҳон паҳн шуданд. то соҳиби истиқлол гаштани кишварамон тоҷикистонён аз тамошои ин нигораи пурарзиш маҳрум буданд. соли 2013 якҷо бо ба фаъолият шурӯъ кардани осорхонаи миллӣ нусхаи эъломияи куруши кабир ба Тоҷикистон оварда шуд. бо ифтои осорхонаи миллии Тоҷикистон мо тавонистем ки 6 адад намунаҳо ё худ нусхаҳои ҳунари заргарии Тоҷикистон ки дар таркиби хазинаи Амударё маълум ҳастанд аз осорхонаи Британияи Кабир дастрас намоем ва ҳамзамон нусхаи эъломияи ҳуқуқи башар ё худ маншури куруши кабирро барои осорхонаи миллии Тоҷикистон дастрас намоем ва аз ҳамон замон аз соли 2013 ин маводҳои илмӣ дар толорҳои намоишии осорхона ба намоиш гузошта шудаанд. як гӯшаи осорхонаи миллии Тоҷикистон ба ёдгориҳои давраи империяи ҳахоманишиҳо аз ҷумла эъломияи куруши кабир бахшида шудааст. табиист ки матни ин эъломия ба ҷуз олимони соҳаи забоншиносӣ барои ҳар яки мо ношинос аст, зеро забони ин санади таърихӣ феълан дар истифода нест ва ба ҳисоби забонҳои мурдаи ҷаҳон шомил аст. аз ин хотир тарҷумаи он бо забони нови тоҷикӣ низ мураттаб гаштааст то мазмуни эъломияи куруши кабир оид ба озодиву баробарӣ ва дахлнопазирии ҳаёт, эътиқод ва номуси башар ба тамошобинон фаҳмо бошад. куруши кабир дар ҷаҳон ҳамчун муаллифи аввалини эъломияи ҳуқуқи башар шинохта шудааст ва аввалин эъломияи худро ӯ дар замони ҳукмронии худ дар яке аз зарфҳои сафолӣ навишта шудааст ки чунин зарфҳои сафолӣ имрӯз 100 нусхаи он омода карда шудааст. нусхаи асл дар осорхонаи Англия яъне Британияи Кабир аст ва дигар осорхонаҳои дунё фақат нусхаҳои онро дар толорҳои худ ба намоиш гузоштаанд. ҳамин ҳуҷҷати таърихӣ баъдан барои таҳияи як қатор санадҳои ҳуқуқии ҷаҳон сабаб гаштааст ва дар 4 моддаи аввали эъломияи ҷаҳонии ҳуқуқ